ketyapti. Rossiyaga. Bayonoti navbati sharmovar az jonibi Imom Xatibi hukumati izhor shuda maydoni itiloti Osiyo miyonaro ba larza darovarд. Ҳамин тариқ рӯзҳои гузашта Имом Хатиби масҷиди Шайх Зиёвиддини шаҳри Тошканд Одилхон Қорӣ дар маърузаи худ шаҳрвандонеро ки барои кору фаъолият ба Русия сафар мекунанд дар танбалӣ айбдор намуд. Ko'plari mana shu yerda ham g'ayrat qilsa, shijoat qilsa, dangasalik qilmasa, bir kasb qilsa, hunar qilsa, hamma narsa bor. Bechora borib Rossiyaga borib, birovi hojatxonasini tozalab, birovi ichki kiyimini tozalab, haligi joyda odamlar aroq ichadigan odamlarga aroq quyib yurib, tirikchilik qilyapti-da endi. Keladilar, haligi yigitni guli kelyapti. Bet men hammasini aytmayapman. Vallohu alam, ko'plari mana shu yerda ham g'ayrat qilsa, shijoat qilsa, dangasalik qilmasa, bir kasb qilsa, hunar qilsa, hamma narsa bor. Yodras mekunем ки на танҳо Одилхон Қорӣ, балки собиқ президенти O'zbekiston Islom Karimov низ соли 2013 муҳоҷирони меҳнатиро дар танбалӣ айбдор карда иброз намуда буд ки онҳо танбаланд, дар ватанашон кор карда натавонистанд ва ба Русия рафтанд. Dangasalarni kimni hisoblayman? Moskvani borib ko'chalarni, maydonlarni supuradiganlar. Бояд қайд намуд ки тибқи иттилоъҳои расмӣ маоши миёнаи мардум дар O'zbekiston соли 2017 $127 ташкил медиҳад. Дар ин хусус намояндаи Кумитаи давлатӣ оид ба омор Мирзоев дар ҷаласаи клуби матбуотии байналхалқӣ санаи 14 декабри соли гузашта иттилоъ дода буд. Вале эътимод кардан ба чунин рақамҳои паст мардуми O'zbekistonро ба шубҳа меорад ки оиди ин онҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ ошкор менависанд. Ба ақидаи онҳо дар воқеъ маоши миёна ҳатто аз рақамҳои пасти овардашуда низ поин мебошад.